ғизо яке аз маводҳои муҳимест, ки барои фаъолияти бонизоми организм ва ба вуҷуд омадани нерӯи нигаҳдорандаи ҳаёт нақши зиёд дорад. Дар раванди мубодилаи моддаҳо тамоми узвҳои ҳозима шурӯъ аз меъдаву рӯдаҳо, ҷигар ва талхадон иштирок мекунанд. ҷигар маводҳои ғизоӣ, микроэлементҳо ва витаминҳоро захира намуда талха ҳосил мекунад. талха бошад барои мубодилаи моддаҳо ва ҳазми хӯрок мусоидат менамояд. талхадон дар қисми поёнии ҷигар дар чуқурчаи махсус ҷойгир буда, фақат аз поён бо парда пӯшонда шудааст. он зоҳиран сохти нокро дорад, ки аз так, тана ва гардана иборат аст. ғунҷоиши талхадон 30-70 мг мебошад. ҳаракати сафроро дар талхароҳа, фишори худи талха ва кашишхӯрии талхадон ба амал меоранд. ихроҷи онро силсилаи торҳои асаб ва хилтӣ танзим менамоянд ва он ба кори узвҳои ҳозима вобастагӣ дорад. яке аз узвҳои муҳими организми инсоният ин талхадон мебошад. талхадон агар гап занем дар ҷигар ҷой гирифтааст, дар қисми висералиш мегӯянд ҷой гирифтааст. асосан худи талха барои ҳазми хӯрок роли муҳимро мебозад ва худи талха низ дар ҷигар ҳосил мешавад. талха дар ҷигар ҳосил шуда дар талхадон захира мегардад ва барои ҳазми хӯрок аз талхадон ба роҳҳои талхагузар ба рӯдаи 12 ангушта меафтад. ғайр аз ин талхадон дигар вазифаҳоро низ иҷро мекунад. ба ғайр аз ҳазми хӯрок мо гуфта метавонем, ки талха дорои зидди сироятӣ, хусусияти дорои зидди сироятиро низ дорост. барои кори мӯътадили бадан, риояи реҷаи истеъмоли ғизо, сифати хӯрок, интихоби он дар синну соли гуногун ва саломатӣ аҳамияти калон доранд. пурхӯрӣ ё баръакс гуруснак гаштан, сифати пасти таом, ғизои бадҳазм, вайрон кардани реҷаи истеъмоли ғизо, истифодаи асад зиёди маводи хуштаъмкунанда боиси инкишофи иллати узвҳои ҳозима, аз ҷумла бемориҳои талхадон мегардад. муроҷиати аввалини бемор ба духтур дар бораи дард дар мавзеи талхадон нишонаи он нест, ки вай дар раванди шадид қарор дорад. қариб ҳамеша муоинаи бодиққат мавҷудияти аломатҳои музмини ин узвро нишон медиҳанд. ба ибораи дигар, маризиҳои талхадон тадриҷан инкишоф меёбанд. ҳангоми холецистити музмин, аломатҳои маъмултарин дард дар қабурғаи рост, талхии даҳон, иштиҳои суст, дилбеҳузурӣ ва баъзан қайкунии сафро дар саҳаргоҳон мебошад. ҷараёни пайдоиши ин маризиҳо марҳилаҳои гуногунро дар бар мегирад. дар адабиётҳои муосир ҳамин пайдоиши санги талхадонро зина ба зина муқаррар мекунанд. яъне зинаи аввал, зинаи дуюм ва зинаи сеюм. дар зинаҳои аввалаш ин беморӣ нишонаи хос надорад ва ҳангоми гузаронидани ташхисҳои инструменталӣ ба монанди ултрасадо муайян кардан мумкин аст, ки дар худи дохили талхадон такшонҳо ба назар мерасад. ана махсусан дар ҳамин зина мо метавонем, ки санги талхадонро бо доруҳо табобат кунем. яъне ин сангҳо ба монанди қум, гил дар дохили талха ҳастанд ва бевосита бо истифодаи доруворӣ инҳо об шуда ба дохили рӯдаи 12 ангушта рафта бемор шифо меёбад. мутаассифона на ҳама одамон ин чизро дуруст дарк мекунанд. аз ин хотир ин марҳиларо бисёри вақт пушти сар карда ва дар он марҳилае меоянд, ки аллакай дар дохили талхадон сангҳои гуногун ҳаҷм ҷой дорад ва боз ҳам гуфтан мумкин аст, ки вақте дар талхадон санг пайдо шуд, дигар ба доруҳо ҳазм кардани онҳо ғайриимкон аст ва табобати чунин сангҳо танҳо ҷарроҳист. аз бемориҳои талхадон ва талхароҳа холецистит, санги талхадон, дискинезия ва холангит, яъне газаки маҷрои талха бештар вомехӯранд. холангит илтиҳоби назлавӣ ё фасодноки талхароҳаи дарунӣ ва берунии ҷигар аст, ки сабабаш сирояти бактериявӣ мебошад. холангити шадид боиси табларза,
арақи бисёр, ихтилоли ҳозима, дарди зери қабурғаи рост ва калон шудани ҷигар мегардад. дар натиҷа пайдоиши манбаи фасод ва заъфи ҷигар имкон дорад. холангити музмин нисбатан сабуктар буда, гоҳ шиддат мегирад ва гоҳ ором мешавад. ҳангоми муолиҷаи холангит бояд ҳаракати талха аз талхадон барқарор ва бактерияҳои бемориовар маҳв карда шаванд. оиди сабабҳои пайдоиши ин беморӣ назарияҳо гуногун ҳастанд ва олимон ҳамаи сабабҳоро аслан ба се гурӯҳи калон тақсим менамоянд. якум он омилҳое ки боиси вайроншавии мубодилаи моддаҳо асосан холестерин дар организм ба вуҷуд меояд ва дуюм омилҳое ки боиси вайроншавии ихроҷоти талха, яъне ҳосилшавии нев аз дохили талхадон ё ки роҳҳои талхагузар ба руда рафтани талха ё ки ба таври дигар гӯям бозистии талхаро ба вуҷуд меоранд. ин омилҳо аст ва ниҳоят сеюм ҷараёнҳои илтиҳобӣ дар девораи худи талхадон ва роҳҳои талхагузар ки дар маҷмӯъ мавҷудияти ин омилҳо, яъне ягон аз ҳамин омилҳо дар якҷоя шуда сабаби пайдошавии санги сафро мешаванд. якум гурӯҳи омилҳое ҳастанд ки вайроншавии мубодилаи холестеринро дар организм мешаванд. ин метавонад бемориҳои берун аз ҷигари ҳам бошад ва метавонад ки дар хити бемориҳои ҷигар, масалан зарпарвин ки ба ҳама маълум аст, гепатит мегӯянд, ҳастанд чунин корҳои илмие ки онҳо яъне пайдошавӣ, яъне оқибат овардани ба пайдошавии санги хади ҳамин талхад оварда расонанд. анами худаш аз ҳамон лиҳоз аст ки мубодилаи хади холестерин ва дигар микроэлементҳое ки дар таркиби талха ҳастанд, яъне дар организм вайрон мешавад ва ин метавонад боиси пайдошавии сангҳо шавад ки агар дар роҳҳои талха бошад ва аз худи талхадон дида боз ҳам табобат мушкилтар аст ва ҳам амалиёти ҷарроҳӣ мушкилтар мегузарад. яке аз назарияҳои пайдошавии бемории санги зафро назарияи сироятӣ аст. ҳатто чунин корҳои илмие ҳам ҳаст ки дар баъзе аз намуди ҳамун сироят ё ки микробҳое ки шумо иброз доштед дар худ махсус моддаҳое ҳосил мекунанд ки онҳо ҳамчун омили ҷамъшавии холестерин ё ки пигментҳои талхавӣ дар болои он шаванд. яъне ба забони русӣ мегӯянд ядро осаждения. чӣ гуна ки як ҷо агар намак каме бошад дар болои намаки дигар ҷамъшавӣ зиёдтар осонтар мешавад. ҳамин ба ҳамин омилҳо, яъне то ҳамин ҳадам корҳои илмӣ аст ки аниқ карда шуданд. ба ғайр аз оне ки сироятҳое ки чӣ гуна ки шумо иброз доштед, худи илтиҳоби девораи ҳамин талхадона ба вуҷуд меояд ки роҳҳои талхагузара ки ин ҳам ҷараёни аз худ намоии, яъне процесси ҷабиши муҳтавои дохили ҳамун талхара вайрон мекунад ки ин ҳам боз боиси баланд кардани хатари инкишофёбии сангҳо мегардад. бемории санги талхадон маризие мебошад ки сол аз сол зиёд шуда истодааст. он ба вайрон шудани мубодилаи билирубин ва холестерин алоқаманд аст ки ба пайдоиши сангҳо дар дохили ҷигар дар роҳи умумии сафро ва талхадон оварда мерасонад. аз рӯи раванди ташаккул се намуди сангҳоро фарқ мекунанд: холестеринӣ, билирубинӣ бо доғҳои қаҳваранг ва сиёҳ. бемории санги сафро метавонад муддати тӯлонӣ бидуни ягон аломат гузарад ва баъзан дар шакли дард дар ҷигар зоҳир шавад. бемориҳое ки дар талхадон бениҳоят машҳур ҳастанд, ин худ ҳамин санги талхадон мегӯянд ё ин ки бемории санги сафро мегӯянд ё ба истилоҳ ба термини тиббӣ гӯем холелитиаз мегӯянд. бисёр маъруф ва машҳур аст ки сабабҳояш гуногун мебошад. талха бояд ҳангоми ҳазми хӯрок ба рудаи 12 ангушта рафта афтад, яъне талхадон, худи талхадон бояд ҳаракатро иҷро кунад. ҳангоми ҳаракат кардани талхадон дард пайдо мегардад, яъне сабаби дард ҳангоми санг будан ин ҳаракати талхадон ки дар дохили худи талхадон санг аст, ҳамин мебошад. яке аз нишонаҳои асосии дилхоҳ беморӣ ин дард аст. алал хусус барои ҳамин санги талхадон ҳам дард хос аст. аммо барои фарқ кардани оне ки ин дард аз санги талхадон аст ва ё аз бемориҳои дигари ҷигар аст ва ё аз дигар бемориҳост,
гуфтан мумкин аст ки одамон шахсоне ки ба ин дард мубтало мегарданд ба худмуолиҷакунӣ даст назананд, сараввал бояд ба духтури минтақавӣ муроҷиат кунанд ва ҳангоми аз назаргузаронӣ ва гузаронидани ташхисҳои тафриқавӣ пурра муайян карда мешавад ки ин дард аз ҳисоби санги талхадон аст ва ё аз дигар бемориҳо. табобати бемориҳои талхадон бо дар назардошти ҳолати касалӣ ба роҳ монда мешавад. ба гуфтаи табибон, дар зинаҳои аввали бемориҳои ин узв имконияти муолиҷа тариқи доруворӣ ва алафҳои табобатӣ имкон дорад, вале дар аксар мавридҳо одамон танҳо пас аз пайдо шудани дарди шадид ба мутахассисони тиб муроҷиат мекунанд ки дар чунин ҳолат аллакай табобат мушкил мегардад. ҷарроҳӣ яке аз роҳҳои бартараф кардани санги талхадон ба шумор меравад. айни замон усулҳои гуногуни ҷарроҳӣ коркар карда шудаанд ки намуди лапароскопия яке аз навъҳои муосири он ба шумор меравад. бемории санги сафро табобати консервативӣ надорад. ҳангоми пайдо шудани сангҳо ва пайдо гаштани дардмандӣ дар беморон ҳатман ҷарроҳӣ ба онҳо пешниҳод карда мешавад ва ҳамасола дар беморхонаи мо зиёда аз 500-600 ҷарроҳӣ фақат танҳо бо намуди лапароскопӣ анҷом дода мешавад ва ин ҷарроҳиҳо ҳамасола теъдодашон зиёд шуда истодаанд. ҷарроҳӣ асосан бо усули каминвазивӣ, яъне бо усули эндовидеолапароскопӣ гузаронида мешавад. солҳои пеш агар теъдоди ҷарроҳиҳои эндоҷарроҳӣ хеле кам буданд, ҳамасола ҷарроҳиҳо ба намуди эндоҷарроҳӣ ҳангоми бемориҳои санги талхадон бениҳоят зиёд шуда истодаанд ва қариб ки дар беморхонаи мо ҳамарӯза ҳамаи беморони гирифтори санги талхадон ки муроҷиат мекунанд, ҷарроҳии онҳо ба намуди лапароскопӣ анҷом дода мешавад. бартарияти ҷарроҳӣ ба намуди лапароскопӣ ин аст ки бемор кам садаманокӣ аст, бемор тез ба фаъолияти корӣ шурӯъ мекунад, муддати бистарӣ дар беморхона кам аст ва баъд аз ҷарроҳӣ бемор доруҳои дардпаскунандаро кам истифода мебарад. бартарияти дигар ин аст ки ҳангоми як ҷарроҳиро кардан бо ҳамун сурухиҳо ҷарроҳии дуюмро низ анҷом додан мумкин аст. ҷарроҳиҳои симултантӣ мегӯянд. мумкин аст ки ҳам санги талхадонро ҷарроҳӣ кардан, ҳам чӯраро якбора, ё ки санги талхадон бо бемориҳои занона, кистаи тухмдонҳо, яке якбора бо ин сурухиҳо мумкин аст ки ҷарроҳиро анҷом дод. дискинезияи найчаҳои талхадон ихтилоли вазифаии таҳрикаи талхадон ва маҷрои талха мебошад. вай чун беморӣ мустақил пайдо мешавад ё бо дигар иллатҳо пайваста ҷараён мегирад. беморон аз дарди кунд ва тӯлонӣ дар зери қабурғаи рост ки бештар баъди асабӣ шудан ба вуҷуд меояд шикоят мекунанд. барои табобати ин беморӣ низ усули ҷарроҳӣ истифода мешавад. инчунин ҳангоми бемориҳои санги роҳҳои талхагузар низ ҷарроҳиҳои ба намуди каминвазивӣ, ба намуди эндоскопӣ ва ба намуди лапароскопӣ ва обияткаш кардани роҳҳои талхагузар ба намуди лапароскопӣ низ анҷом дода мешавад. агар солҳои қабл ҳангоми сангҳои роҳҳои талхагузар ҷарроҳӣ ҳатман ба намуди кушода анҷом дода мешуд, айни замон бошад сангҳои роҳҳои талхагузар ба намуди эндоскопӣ ва инчунин мо ба намуди лапароскопӣ холидохотомия гузаронида сангҳоро аз дохили роҳҳои талхагузар гирифта ба он найчагузорӣ мекунем. инҳо ҳамаш ба намуди лапароскопӣ анҷом дода мешавад ва ки ин натиҷаи беҳтарин барои беморон мебошад. бемориҳои талхадон дар одамони синну соли гуногун ба қайд гирифта мешаванд. ба гурӯҳи осебпазир бештар шахсони дорои вазни барзиёд, камҳаракат ва гирифторони бемориҳои музмин дохил мешаванд. аҳёнан бемории санги сафро дар кӯдакон низ ба қайд гирифта мешавад. бемориҳои модарзод шуда метавонад. модарзод аллакай худ нишона аз он аст ки ҳатто дар кӯдак мешавад ва ҳолатҳое ҳаст дар адабиётҳо ки ҳатто ҳамин санги сафрое ки мо мегӯем ба се гурӯҳ омилҳои гуногун тақсим кардем.
ҳатто омили модарзод будан ҳам метавонист пайдо шудааст. Яъне ҳастанд дар адабиётҳо кӯдакони навзод ки аллакай дар дохили талхадони онҳо санг ёфта шудааст, ё ки 3 сола ё ки 8 сола аллакай дар дохили талхадони онҳо санг аст ки ин аз аллакай дар кӯдакон ҳам вохӯрдани ин беморӣ гарчанде ки ниҳоят кам аст, аммо инкор карда намешавад, яъне вуҷуд дорад дар кӯдакон ҳам ин беморӣ. ҳангоми бартараф кардани талхадон маҷрои талха аз ҷигар рост ба найчаи талхагузар ва рӯдаи 12 ангушта интиқол меёбад. барои муътадил гаштани фаъолияти организм пас аз ҷарроҳӣ ва бурида гирифтани ин узв табибон тавсияҳо пешниҳод мекунанд. баъд аз гирифтани талхадон беморон метавонанд як муддати муайян реҷаи хӯриро риоя кунанд, пас он метавонанд мисли ҳарвақта зиндагии муқаррариро давом диҳанд. ҷиҳати пешгирии мубталошавӣ ба бемориҳои талхадон ва найчаҳои талхагузар, риояи реҷаи истеъмоли хӯрок, ҳаракати мунтазам, обутоби бадан муҳим аст. тибқи маслиҳати духтурон, яке аз роҳҳои дигари гирифтор нашудан ба ин бемориҳо истеъмоли аз 1.5 то 2 литр моеъ дар як шабона рӯз мебошад. ҳамчунин барои муайян кардани бемориҳо дар марҳилаҳои аввал дар ҳар 6 моҳ гузаштани ташхис барои табобати саривақтӣ ва натиҷабахши касалиҳо мусоидат мекунад.